балки талош мекард мушкилии Донбассро аз 2 май то рӯзи 2 июн. Салом тамошобинони канали Юрист TJ01. Видеои имрӯза як чанд хабарҳо ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародарое ки маро тамошо кардастен, биёен ҳамакаса як ҳаракат кунед. Агар ягон нафари шумо хоҳед ки маблағҳои пулӣ ба даст биёрен, аз ҳама падаркаи арзандаи қиматбаҳои мо якта S-класс мебошад. номери WhatsApp мебарояд, дар ҳамонҷа ҳатман бинависонед. ҳамаи шуморо интизорем. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин чӣ гуфт? Русия ба амалиёти вижаи низомӣ махсус омодагӣ нагирифта буд. яъне ки раиси ҷумҳурии Федератсияи Русия Владимир Путин гуфт, Русия махсус барои амалиёти вижаи низомӣ дар ҳудуди Украина омодагӣ нагирифта буд, балки талош мекард мушкилии Донбассро ба роҳи осонтаринаш ҳал кунад, яъне ки проблемаҳо нашавад дар Донбасс. ва қайд карда гуфт ки Владимир Путин, мо самимона талош мекардем ки мушкилии Донбасс бо роҳи сулҳомез ҳал карда шавад, яъне бе ягон проблемаи зиёдӣ, бе ягон мақсад муҳорибаҳо. аммо маълум шуд ки ҷониби дигар ба таври дигар фикр ва амал мекунад. дар ин бора қайд карда гуфт президенти Федератсияи Русия Владимир Путин, яъне фикру ақидаҳои худша дар бораи Донбасс баён кард ки ҳарчи мехост бо роҳи хуб, бо роҳи сулҳомез ин мушкилиҳоро ҳал бикунанд. дигар мавзӯи мо, дигар информатсияи мо, аз 15 то 25 ҳазор сомонӣ, яъне ки раиси вилояти Хатлон ба бонувони ҳунарманд грант ҷудо мекунад. маблағи умумии грант 550 ҳазор сомонӣ буда, ба таври зайд бояд тақсимбандӣ шавад. яъне ки тавзеҳ дод ки занони хоҳишманд бояд лоиҳаи худро барои иштироки ҷиҳати гирифтани гранти раиси вилоят аз 2 май то рӯзи 2 июн ба раёсати сармоягузории Хатлон пешниҳод бикунанд. яъне ки ҳар як лоиҳаҳое ки нақшабандӣ карда мешавад, бонувон метавонанд ки пешниҳод кунанд то рӯзи 2 июна муҳлат доранд ин лоиҳаҳои худшона пешниҳод кунанд ва барои ин гуна нафарҳо грантпулӣ ҷудо карда шудагиаст дар ҳаҷми 15 ҳазор сомон, дар ҳаҷми 20 ҳазор сомон ва дар ҳаҷми 25 ҳазор сомон. дигар информатсияи мо, ҳаҷми кӯмакпулии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кӯҳансарбози тоҷик маълум шуд, яъне ки ба 17 нафар аз хазинаи захиравии президенти кишвар 50 ҳазор сомонӣ ҷудо карда шудааст. президент фармони кӯмакпулӣ ба кӯҳансарбозонро имзо кард ва акнун ҳар яки онҳо то 9 май ин миқдор маблағро хоҳанд гирифт. яъне ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон то рӯзи 9 май иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ тӯҳфаҳои худшона дастрас мекунанд. ин буд информатсияҳои имрӯзаи мо. зиндаву сарбаланд бошед. видеоҳоро пайгирӣ кунед. аз ҳаррӯза хабарҳо метавонед ки огоҳ бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.